салом дуруд дӯстони азиз, бинандагон, ҳамзабонон, ҳамтаборон. Имрӯз як мавзӯи бисёр муҳиме аст, ки дар Осиёи Миёна содир шуда истодааст, ё ки ҳамин ҳолатҳо рафта истодааст, пешаш гирифта нашуда истодааст. Ва хелеҳо барои ман навишта мекунанд, ки дар бораи ҳамин мавзӯъҳо ҳам гап занам. Биёед як-ду чизе навишта кардам пешакӣ, мехостам дар шумо аз рӯи ҳамин хонда диҳам. биёед ки бе хашму сиёсӣ, вале бо дил гап занем. имрӯз дар баъзе ҷойҳои Осиёи марказӣ ҳолатҳое ҳастанд, ки занон ҳангоми таваллуд дучори беэътиноӣ мегарданд. агар зане ягон пуштибонӣ надошта бошад ё пул надиҳад, ба ӯ мисли инсон муносибат намекунанд. онҳое ки бо роҳи фасодкорӣ пул медиҳанд, муносибати хуб мегиранд. аммо ин дуруст нест. мо ҳама одам ҳастем. модаре ки дарди таваллуд мекашад, бояд муҳаббат ва дастгирӣ гирад, на сардӣ ва беэътиноӣ. дар баъзе ҳолатҳо ҳатто кӯмак намекунанд, агар бубинанд ки зан аз оилаи камбисоат аст, ва аз ин сабаб ҳаёти бисёре аз модарону кӯдакон зери хатар мемонад. ин дигар бояд тағйир ёбад. дӯстони азиз, мо метавонем ин вазъро дигар кунем бо меҳрубонӣ, бо садо баланд кардан. дигар роҳаш намондааст. бо талаб кардани муносибати одилона дар беморхонаҳо масалан. ба ягон кас пул надода, аз табибон ва кормандон талаб кунед, ки бо ҳар кас мисли инсон бо эҳтиром ва ғамхӯрӣ муносибат кунанд. шояд як рӯз модари мо, хоҳари мо ё ҳамсояи мо ба ҳамин ҳолат дучор шавад. биёед имрӯз тағйирро оғоз кунем. дӯстони азиз, манам модар ҳастам. ҳамчун ин чизо аз сари манам гузаштагист. дар кишвари Олмон, Германия зиндагонӣ мекунем. дар ҳар се кӯдаки ман ино инқадр меҳру муҳаббат нишон доданд, ки ман ҳеҷ сахтиро надидам. чаро бояд дар Осиёи Миёна ин ҳолат тағйир накунад? чаро бояд занони ҷавон сахтӣ кашанд? чаро бояд дар пушти ин шаварошон, модарошон, падарошон истод нашаванд? гап дар фақат пул нест. вақте мегӯед ки Ибн Сино аз мост, бояд дар он арзишманд бошем, на фақат ба дастзубон. касоне ки пул медиҳанду ин корро осон мекунанд ва дигарро вазбинӣ мекунанд. биёед ин корро истод кунем, ба якдигар кӯмак кунем.